дар як изҳороти ахири ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таъкид шудааст ки Русия ҳамона ҷудоиталабони Украинаро пуштибонӣ мекунад. дар гузашта ҳам Амрико ва муттафиқони аврупоиаш борҳо аз Русия даъват карданд ки ба хотири эътидоли вазъ дар Украина аз пуштибонии ҷудоихоҳон даст кашад. дар ҳамин ҳол аз вилояти Луҳанск ҳодисаи ҳалокати якбора 13 шаҳрванди мулкӣ тасдиқ мешавад. ва ҳоло сардабири бахши украинии радиои озодӣ Сергей Драчук омодааст ба саволҳои мо посух диҳад. Сергей, дар изҳороти нави Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба даст доштани Русия дар пуштибонии ҷудоихоҳон даъват мешавад ки Русия аз пуштибонии ҷудоихоҳон даст кашад. Оё чӣ тафсилоти бештаре шумо дар ин замина дар даст доред? Да, в заявлении Госдепартамента речь идет о том, что в России дар изҳороти департаменти давлатии Амрико гуфта мешавад ки дар як маҳалле шумори хеле зиёди силоҳ ва муҳимоти низомӣ ҷамъ мешавад, дар ҳоле ки қаблан ин чиз мушоҳида намешуд. Илова ба ин маълум шудааст ки дар миёни муҳимоти ҷангӣ анвои хеле зиёди силоҳу аслиҳа ва техникаи ҳарбие ба назар мерасад ки дар қайди органҳои ҳукумати Русия қарор надоранд. аз рӯи иттилои Амрико бахше аз ин муҳимотро аллакай аз марзи Русия ва Украина ба самти Украина интиқол дода мехоҳанд ба ҷудоиталабон тақдим кунанд. ҳамчунин ба иттилои Амрико дар Русия нуқтаҳои ҷалби ихтиёриён барои ширкат дар ҷангҳои шарқи Украина таъсис ёфтанд. намунаи ҳамкориҳои эҳтимолии ҷудоихоҳон бо Москав боздошти халабони зан Надежда Савченко буда метавонад ки баъди ба дасти ҷудоиталабон афтиданаш ба яке аз зиндонҳои Русия интиқол ёфтааст. маълум мешавад ки ҷудоихоҳон ӯро ба сохторҳои интизомии Русия доданд. Попавшая в плен к сепаратистам в Луганской области. яъне ин ба он маъност ки ҳанӯз буҳрони Украина ба ин наздикиҳо хотима намеёбад? Вероятно, да, хотя оценки существуют разные. Официальные круги в Киеве заявляют о том, шояд ҳамин тавр аст, ҳарчанд назарҳо мухталифанд. доираҳои расмии Киев ба ин назаранд ки амалиёти ба истилоҳ зидди террористӣ дар шарқи кишвар бояд суръат бахшида шуда зудтар анҷом ёбад, ҳарчанд маълум нест ки ин амалиёт ба кадом шакл пеш хоҳад рафт. масъала пеш аз ҳама дар бораи афзоиши тирандозиҳо дар маҳалли сукунати мардуми мулкӣ дар вилоятҳои Донецк ва Луҳанск аст. дар ин масъала ҳам ҳар ду тараф ҳамдигарро гунаҳгор мекунанд. дар ҳоле ки ҷудоихоҳон Киевро гунаҳгор мекунанд, дар Киев мегӯянд ки ба эҳтимоли зиёд ҷудоихоҳон бо истифода аз силоҳи вазнинӣ аз Русия ба даст овардаашон маҳалли зисти мардуми мулкиро тирборон мекунанд. Вероятно, из России тяжелых вооружений, так заявляют в Киеве. ташаккур. Сергей Драчук, ҳамкорам аз бахши Украинии радиои Озодӣ.